омадан, хуш омадан. Ҳазор раҳмат. Саломат бошам. ҳазорон раҳмат. Ман ҳамин деҳаи Карсанга фаромӯш накунед. ҳазорон раҳмат. Кадом вақте ки dur омадем пурсен, кавгак човандоз, мо дар хизмат омода ҳастем. ҳазорон раҳмат. Хизмат мекунем. раҳмат паҳлвон, раҳмат. Саломат Кормона не нагуфта ҳал карден. ҳазор раҳмат. Обод бошед акаҷон. Ҳама вақт, ҳамеша дуем. Марҳамат. Акаи кавгак ассалому алайкум. Салом алейкум. Назин ака, тинҷи. Ассалому алайкум. Ака Назин. Назин. Ака Назин. Ака Назин. Акаи кавгаки Карсанги шумои, на? Саломат бошед. Ай, Саломат бошед ака. Ака, шумо маро намешиносед. Не ки мо шуморо мешиносем. ҳамеша урӯз ҳама шуморо мешиносам. Саломат ҳамо бошед. қадру қимати шуморо ку ана ҳамо аспи бузитон бардошт. Саломат бошед. ҳама гапи шуморо мега. Ани додари ман, Аҳа. Зафар Паҳлавон. Аҳа. Саломат бошед. Салому алайкум ака. Акаи кавгак. Гӯш мекунам. Ман рости гап паҳлавон нестам. Човандозам нестам. Не ки аспа дӯст медорам рости гап. Хоб, хоб, хоб. Не ки бо аймара бисёртар анами додармон. Ма дӯст медорам. Зафар Паҳлавон беҳад аспа зур дӯст медора, бо човандози хубам аст охи. Не ки ҳамо аспи шуморо дидум ку, ҳамо аспе ки дар ҳами бузи ахирон 4 даст буза бировард ку. Ана ҳамо аспи қад баланд. Не ки ани додари мо Зафар Паҳлавон. дар ҳақиқат аст дӯстай. Як қаду қомати нигоҳ кун. Я нигоҳ кун, қади қомати нигоҳ кун. Асп зеба, ё? Асп зебаи и шутр зеба ҷура. Ака, ушчурдан савор шудагиё. Маълуми. Хайма чӣ хизмат кунам барошум? Акаи кавгак. Хош. Мехоҳам ки як ҷоя бирем, ҳамо аспи бузира, ҳамо аспи қад баланда савдо мекунем. Гирифта ҳами додарак монда метем. Шумо як дуо метенем ва мерем, тамом. Дуруст, ман ҳамун аспа фурӯхтанӣ ҳастам. Дар ҳақиқат рост мегӯем. Лекин ҳозир ман ҳамин меҳмонои олиқадр хона омадагӣ буданд. Ака ҳамёро мо бояд ҳамиҷа ягон ноҳия бурда авҷа гисел мекунам. Шумо марҳамат бегаҳ ман ҳамин деҳаи Карсанг. Деҳаи Карсанг биёед хонаи кавгаки човандоз. Бега биёед маслиҳат мекунем, корро ҳал мекунем. Дар ҳамун деҳаи шумо бо як кавгаки дига ҳаст. Дуруст, кавги маст. ӯ кавги маст вай кавгбоз ай. Не ки вақте кавгаки човандоз ки гуфтим мара нишон медиҳам. Дурусту ба ҳар ҳол ё номи ягон ҳамсоятам гап зан ки ёфтан осон шава. Номи ҳамсоям? Ой нами деҳаи Карсанг дуромадӣ. Рӯ парои хонаи ма хонаи гургай. Ана ай тарафаш хонаи зоғ. Ай тарафи дасти ростум хонаи шер, ай тарафи дасти чапум хонаи достак. Ин ами пурсидӣ дарров ҷавоб метиҳам дар ки ҷои. Акаи кавгак. Лабай. ҳамин ту худат дар зоопарк зиндагӣ дорӣ?